сафархон пеши занбӯрҳо бениқоб ё либоси ҳимоятӣ меравад. онҳо гирдаш мегарданд, вале ӯро неш намезананд. мегӯянд сафархон забони онҳоро медонад. 7-8 солагӣ дажи кор кардем, қатии раҳматӣ атам кор кардем. Мусафед кор мекард мақсади касабада доши хеле. вақти қатиу кор мекардам, ин ҳавас буд мада. сафархон мегӯяд занбӯрҳо дунёи худро доранд ва корҳои аҷибе мекунанд. вақте ки падари ӯ даргузашт, онҳо гӯё қаҳр карданд ва рафтанд. бо ҳамин як муддат парвариши занбӯрҳоро баҳс кард. аммо соли 2019 дарк кард ки ба онҳо одат кардааст. аз 3 оилаи занбӯр дар 3 сол ҷамъи онҳоро ба 67 оила расонид. ӯ мегӯяд парвариши занбӯр барояш заҳмати кам, аммо даромади хуб дорад. қишру айдаш бибурой 1 тонна асал мета 600 кило асал порна аз 35 оила занбӯр гирифтам. ҳоло сафархон аз фурӯши асал на танҳо рӯзи хонаводарашро ба даст меорад, балки харҷи таҳсили 2 бародарашро медиҳад. ӯ 25 сола аст ва афсӯс мехӯрад ки ҷавонон ба ин касби хуб кам рӯй меоранд. фикр мекунанд ки иуха кори нест. мақсад айдам бипаша бараи ҷаво биёуҷа як мегаза мақсад ха як асали баҳорӣ ҳам омода мешавад. акнун сафархон занбӯрҳояшро ба минтақаи салқинтар ва сабзтар мекучонад то асали бештар гирад. дар давоми сол ӯ занбӯрҳояшро ба 3 минтақа мебарад, ҳам сайр мекунад ва ҳам фоида ба даст меорад. ӯ мегӯяд ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои занбӯрпарвари минтақаҳои хубе дорад. ин ноҳия бо Афғонистон ҳам марз аст. ҳар сол даҳҳо занбӯрпарвар занбӯрҳои худро инҷо меоранд. сафархон мегӯяд ки дар 15 соли кораш даҳҳо ҳамсолашро ташвиқ кард ки ин касбро гиранд, вале шавқи онҳоро надид. ӯ мегӯяд занбӯр ба ӯ хонаву дар ва ҳатто автомобил ҳам дод, вале ба он кам одамон бовар мекунанд. ҳоло 1 кило асали тоза дар бозор аз 90 то 120 сомон аст. аммо соли гузашта сафархон бобоев 1 кило асали худро аз хонааш ба 50 сомонӣ фурӯхт ва аз ҳамин ҳам шод аст. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин.